дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷумҳурии ӯзбекистон санаи 19 марти соли 2021 дар шаҳри Термизи вилояти Сурхандарё тантанаҳои наврӯзӣ баргузор шуд ки зимни он ҳайати гурӯҳи кори таҳти сарварии раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатрон ва намояндагони кишвари Афғонистон ширкат доштанд. Нахуст раиси вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон Бобулов Турра Абдиевич тамоми меҳмононро ба шаҳри Термиз хайрамақдам гуфт. Дар ин замина миёни роҳбарияти ҳайати гурӯҳҳои кории кишварҳои ҳамсоя дар самти таҳкими ҳамкориҳои судманд миёни давлатҳо гуфтушунид ба миён омад. баъдан аз тарафи роҳбарияти вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон ба роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва дигар меҳмонон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Дар ин баробар ҷониби Тоҷикистон низ ба роҳбарияти вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. баъд аз баррасии ҳамкориҳои мутақобилан судманд меҳмонон аз мавзеъҳои таърихии шаҳри Термизи вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон боздид ба амал оварданд. зимни ин сафар ҳайати гурӯҳи кори бештар ба мақбараи ат-Тирмизӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дар ин мавзеъ ба хотири поси хотири гузаштагон ва бузургони давр дуои хайр намуданд. дар ин замина меҳмонон дар идомаи сафар аз осорхонаи таърихии шаҳри Термиз дидан намуданд. дар ин ҷо аз ҷониби роҳбарадон доираи аҳамияти таърихии ёдгорӣ ва нигораҳо маълумот дода шуд. ҳамзамон дар доираи сафар ба кишвари Ӯзбекистон меҳмонон дар тантанаҳои наврӯзии мардуми шаҳри Термиз иштирок намуданд. нахуст ҳайати гурӯҳи корӣ аз намоишгоҳи ташкил намудаи тамоми шаҳру навоҳии вилояти Сурхандарё боздид ба амал оварданд. наврӯз рамзи пайванди азалии инсон бо табиат буда, бо расидани он рӯзгори кӯҳан зиндагиро аз сар мегирад. ин ҷашни байналмилалӣ ҳамчун муҷдарасони сулҳу оромӣ, пиндору гуфтору рафтори нек ва дӯстиву ҳамкории халқҳоро ба сӯи рӯзгори орому осуда ва сулҳу субот роҳнамоӣ менамояд. муҷдаи наврӯз рамзи офариниши ҳаёт, эҳёи табиат ва оғози тозаи зиндагӣ буда, ҳамзамон чун суннати қадимаи ниёгони ориёии мо маънои пирӯзии нур бар зулмат ва тантанаи некӣ бар бадиро ифода месозад. асолати иҷтимоиву ахлоқии наврӯз хеле бузург буда, нишонаи пешрафти тафаккури созандаву бунёдкоронаи халқ мебошад. зеро наврӯз рамзи рӯзи нав ва иқдому амалҳои нави ободонию тозакориҳо аст.
дар чорабинӣ намоишгоҳи ташкилнамудаи сокинони шаҳру навоҳии вилояти Сурхандарё писанди ҳозирин гардид. Зеро дар гӯшаву канори мавзеи тантанаҳои Наврӯзӣ аҳли фарҳангу санъат ҳунарнамоӣ намуда, меҳмононро бо фарорасии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрику шодбош мегуфтанд. меҳмонон баъд аз боздиди намоишгоҳи наврӯзии шаҳру ноҳияҳои вилояти Сурхандарё дар чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ иштирок намуданд. боиси сарфарозист ки ҷашни миллии ниёгони мо Наврӯзи хуҷастапай бо пешниҳоди ҷумҳурияи Тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалӣ гирифт ва дар як қатор кишварҳои ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. баъд аз анҷоми чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ меҳмонон аз намоишгоҳи ташкилнамудаи халқияту миллатҳои гуногун боздид ба амал оварданд. Все дружим. Добро пожаловать. Здоровья вам. Не насяду. У нас все нормально. У нас все хорошо. Спасибо. дар охири сафари корӣ ҳайати гурӯҳи корӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам дар зиёфати идонаи Наврӯзӣ иштирок намуданд. Дар ин ҷо меҳмонон барои пазироии самимона ва баргузории як чорабинии сатҳи баланд ба дастандаркорони ҳамоиш арзи сипосу миннатдорӣ баён намуданд. боиси хурсандӣ ва сарфарозии тамоми мардуми шарафманди шаҳри Турсунзода аст ки бо иҷозати роҳбарияти ва супориши роҳбарияти давлати Тоҷикистон мо тавонистем ки дар ҷашни Наврӯзии байналмилалии вилояти Сурхандариёи ҷумҳурии Ӯзбекистон бо даъвати ҳокими вилояти Сурхандариёи ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Бабал Тура Абдиевич дар ин ҷо бо ҳайати намояндагони худ омада ширкат варзем ва ман аз номи худ ва аз номи тамоми мардуми шарафманди шаҳри Турсунзодаи ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми шарафманди вилояти Сурхандариёи ҷумҳурии Ӯзбекистонро бо Наврӯзи хуҷастапай табрику муборакбод гуфта хоҳони онро ҳастам ки дӯстии мо абадӣ бошад. саломҳо ва таманниёти неке
جلال‌الله محمد اشرف غنی رئیس جمهوری اسلامی افغانستان و همچنان مردم با عزت ولایت بلخ را خدمت تک تک حاضرین محترم تقدیم کرده و سلام‌هایشان را به شما می‌رسانم. баъдан аз тарафи деҳқонони асили шаҳри турксунзода дастовардҳои кишоварзони шаҳр дар самти боғдориву тоқпарварӣ ба маърази тамошо гузошта шуд. با همین سفر کلی جهت اشتراک در تنتنه‌های نوروزی ولایت سرخندریا در سطح بلند به پایان رسید.